дар доираи сафари кӯрӣ ба шаҳри Норак асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нерӯгоҳи барқи обии Норак ташриф оварда муҳимтарин қисмати ин иншооти стратегӣ дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 500 киловолтаро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. Сохтмони бинои дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 500 киловолтаи нерӯгоҳи барқи обии Норак соли 2012 дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон оғоз ёфта буд. масоати ҷойгиршавии дастгоҳ ки дар солҳои аввали ба истифодадиҳии ин иншоот 4 гектарро ташкил медод, айни замон ҳамагӣ дар 10 содиқ замин ҷойгир карда шудааст. ба ғайр аз сарфаи масоҳати замин, инчунин ин таҷҳизот дигар афзалиятҳоро доро мебошад ки аз эътимодияти баланд ва кафолати тӯлонии 25 сола иборат аст. чиқдре ки ба ҳамаго маълум аст, дастгоҳи тақсимоти кушодаи 500 киловолтая зиёда аз 40 сол дар кор буд ва дар натиҷаи фарсӯзони шудани васлакҳо имконият омад ки барои иваз кардани онро ба таҷҳизотҳои нав. Инак мо дар заводи Алстоми Франсия истеҳсол карда шуд ин васлакҳо ва омада дар инҷо аз моҳи апрели соли 2012 то ин ҷо пайваст карда шуд, ба кор дароварда шуд. хабар дода шуд ки дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 500 киловолта аз тарафи фонди рушди Осиё ба маблағи 54 миллиону 770 ҳазор доллари амрикоӣ аз тарафи ширкати олмонии Alstom сохта шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки таҷҳизоти асосии дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 500 киловолта, кабелҳои баландшиддат, таҷҳизоти муҳофизативу назоратӣ ва таҷҳизоти системаи телекоммуникатсионӣ дар давлатҳои Фаронса, Италия, Испания ва Олмон истеҳсол гардида ба ҷумҳурӣ ворид ва дар нерӯгоҳи барқи обии Норак насбу васл гардидаанд. хотиррасон кардан ба маврид аст ки дар соли 2013 бо ҳидоятҳои пешвои миллат ва тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 220 киловолта дар нерӯгоҳи барқи обии Норак бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд. аз моҳи октябри соли 2015 инҷониб дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазии 500 киловолта дар ҳолати истифодаварӣ қарор дорад. то имрӯз ягон нуқсон пайдо нашуд ва ин аз он медиҳад ки кафолати системаи интиқоли энергияи барқа аз нерӯгоҳ ба зиргоҳи ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат медиҳад. дастгоҳи тақсимоти кушодаи 500 киловолтаи пешара ки зиёда аз 40 сол дар истифода буд, кӯна ва фарсуда гаштанд. афзалияти ин дастгоҳ дар он аст ки бе таъмир 25 сол мо метавонем истифода бабарем бе таъмир ва ҳаҷми масоҳати кам, яъне ки дастгоҳи тақсимоти кушодаи пешара 442 гектар буд. ин дастгоҳ бошад ҳамагӣ дар масоҳати 0,1 гектарро ҷойгир аст. таҷҳизотҳои асосии дастгоҳ аз Фаронса, Олмон, Амрико, Италия оварда шуданд ва бо ширкатҳои хориҷа ба монанди ширкати Фаронса васл карда шуданд. кормандони худи нерӯгоҳ, мутахассисони нерӯгоҳ дар давлатҳое ки ин дастгоҳ истеҳсол шуданд рафта омӯхтанд ва имрӯз мо ба пуррагӣ метавонем гӯем ки идораи ба пуррагӣ дастгоҳро кормандони худи нерӯгоҳ аз ӯҳдашон мебароянд. дар натиҷаи омӯзиши дақиқи нозукиҳои идораи ин дастгоҳҳо дар хориҷи кишвар феълан корбарӣ дар ҳарду иншоот дастгоҳҳои тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 500 киловолт ва 220 киловолт дар нерӯгоҳи барқи обии Норак аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст.